салом дӯстон, видеои мазкур барои шахсоне мебошад ки мехоҳанд дар ширкати атоми шурӯъ ба кор кунанд ё аллакай номнавис шуданд вале намедонанд зинаи баъди чист, яъне чӣ гуна корро оғоз кунанд, структура ва гурӯҳи худро ташкил диҳанд ва музди маош гиранд. Зинаи аввал ин регистратсия яъне номнавис шудан мебошад. Шумо мустақилона наметавонед регистратсия шавед. Барои ин ба шумо спонсор яъне шахси дар болои шумо истода бояд шуморо номнавис кунад. баъд аз номнавис шудан ба шумо ID ва парол медиҳанд. Шумо барномаи атоми мобайлро дар телефони худ насб мекунед ва ба дохили барнома медароед. дар барнома метавонед маҳсулотҳои атомиро дида бароед, бо онҳо шинос шавед ва ба худ фармоиш диҳед. баъд аз регистратсия яъне номнавис шудан шумо 6 моҳ вақт доред то маҳсулот харидорӣ кунед ба маблағи 1500 рубл яъне 200 сомонӣ. агар шумо хоҳед ки ҳамчун харидор не балки аз ширкат пул кор кунед, шумо зинаи дуюми корро шурӯъ мекунед. дар зинаи дуюм шумо ба ду дӯсти худ корро мефаҳмонед ва ба кор онҳоро даъват мекунед. як нафарро дар тарафи чап ва нафари дигарро дар тарафи рости худ номнавис мекунед. нафари сеюм ва чоруме ки шумо мехоҳед дар гурӯҳи худ номнавис кунед, наметавонед дар шохаи сеюм номнавис кунед. барнома ба шумо фақат ду шоха медиҳад ва ҳамаи одамоне ки шумо дар зери худ мехоҳед номнавис кунед, дар ана ҳамин ду шоха регистратсия мекунед. баъд аз он ки регистратсия шудед ва ду дӯсти худро дар зери худ регистратсия кардед, аллакай шумо спонсори онҳо ба ҳисоб меравед ва шумо бояд онҳоро то охир кӯмак расонед, то ин ки онҳо низ ба мисли шумо гурӯҳи худро ташкил диҳанд. шумо бояд ҳамавақт риоя кунед то дар ҳар ду тарафи шумо одамон баробаранд ё ин ки баробар маҳсулот харидорӣ мекунанд. ҳар як маҳсулот бо худ бал дорад ва вақте ки онро аз зери шумо харид мекунанд, балли ӯ ба шумо ва ба гурӯҳи шумо рафта мерасад. ҳар боре ки аз ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо мукофот ё ин ки музд мегиред ба маблағи 1500 рубл. мешавад зиёдтар бошад ё ин ки камтар бошад, аз курси доллар вобастагӣ дорад. дар барнома инро степ мегӯянд, яъне степ маҳкам кардан. ҳар боре ки аз ҳар ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо як бор степ маҳкам мекунед, яъне як бор музд мегиред. бо ҳамин структураи шумо оҳиста оҳиста калон мешавад ва шумо ҳар моҳ не, балки ҳар рӯз метавонед музд гиред. яъне аз ин бармеояд ки чӣ қадар ки гурӯҳи шумо калон шавад, харид дар зери гурӯҳи шумо зиёд шавад, ҳамон қадар шумо зуд музд гирифта метавонед. хушхабар ин аст ки дар атоми на фақат баъд аз степ маҳкам кардан шумо музд мегиред, балки вақте ки шумо ба зинаҳои болотар меравед, яъне шумо звани мегиред, ба шумо маблағи пулӣ калон дода мешавад. инчунин хатсайр ба кишварҳои гуногун, автомобил, ноутбук ва ғайраҳо. дар видеои баъдӣ пурра дар бораи музди кор, мукофотҳо, премияҳо яъне ҷоизаҳо маълумот гирифта метавонед.